Салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нарх ТЖ. Ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми заҳматкаш, деҳқоно, одамое ки хоҷагии деҳқонӣ доранд. Барои осон кардани кори шумо иншааллоҳ мо таҷҳизотҳои хурди аграрӣ овардагем. Ана мотоблоки Евротех модели 173 ки аз ҷӯяккашак ва фрезер иборат аст. Ҳама ина мо сразу дар шумо нишон дода наметавонем, ба хотире ки ҷомон камӣ мекунад. Ана дорои 7 қувваи асп мебошад. Фрезеруш ба 3 тақсим мешавад. Нархи ин баробар аст ба 6500 сомонӣ ва муомила дорад. Инҷо ҳаст модели Леопард. Инам ҳамин таҷҳизотҳо иборатанд инора. Ана зубрша дорем брендоя модели 178. Хоб, ин иборат аст аз фрезер, ҷӯяккашак, плуг, дорои 8 қувваи асп. Ду намудша дорем, стартердор ва без стартер, яъне ки запускат кунӣ бо даст. Инорам барои дуруни ҷӯякҳоям истифода мебаранд, ҳамчунин барои шудгор кардан плугам зуруш мерасад, кор мекунад ва жатка барои дарави гандум, шолӣ, дигар намуди зироатҳое ки мекорем, жатка истифода бурда мешавад. Нархи ин аз 8500 сар мешавад то 10000 сомона, вобаста аз моделу заводе ки ина истеҳсол мекунад. Мотоблоки навбатӣ дорои 9 қувваи асп, модели 186. Рулошам рулои калонанд ҳамашон, яъне ки вақте ки харидор мебинанд, ҳамин чиҳоро аҳамият диҳем, ба хотире ки вақте ки мо дархост мекунем дар заводи истеҳсолкунанда, барои ҳар як таи ҳамино нархҳошон муайян карда мешавад. Оноя мо дополнительно бигем мехарем ҳамин қисмоя, ба хотире ки ҳастай ҳамин модели 86 ё стартер надорад ё як чизуш кама ки хеле нарх фарқ мекунад. Баъд аз ин нархи ин бошад 10500 сомон, арзон мешавад, бо то 10000 мешавад. Бо дорем инҷода модели 12 қувваи асп, ширкати Руис, ям иборат аст аз фрезер, ҷӯяккашак, плуг, фарои LED, яъне ки модели нав бигем мешавад. Нархи ин бошад 11000 сомон. Модели Чемпион, инам ҳамун комплектатсия ки Руис дошт, инам ҳамун чия дорад. Баъзе одамода маъқул мешавад ранги зард, баъзе одамода маъқул мешавад ранги мандарин. Пас аз ин мегузарем, ин модели ҳамун чи дута аз ин сабират кардагӣ, мегузарем ба модели Ҷиаму. Дигар боро бародаро 1 сол кафолат доранд, ино ягон камбудӣ ки заводской шавад, яъне ки моторуш камбудӣ дошта бошад, редукторуш камбудӣ дошта бошад, ё як ҷои дигараш камбудӣ дошта бошад, 1 сол ҷавоб метиҳанд ширкати мо. Боре ки ҳаст ки шикастани ҳаст ки мегӯем як фрезер шиканад ё ки як чизи дигар шавад, ки мисол аз завод вобастагӣ надорад, ино ба кафолат дохил намешаванд. Мегузарем ба модели ширкати Ҷиаму. Ширкати Ҷиаму яке аз ширкатҳои хушрӯ бигем нағз мебаровардагии мотоблок мешавад, ки як группае ҳаст ки якчанд ширкатҳо якҷо шуда ҳамин мотоблокро истеҳсол мекунанд. Ба ҳамин хотир ин бор 2 сол кафолат дорад. Ана дастакошам ба воситаи ҳамин тугмачаҳо мешаванд ё ки яктараф мешаванд. Ана дорои баллонҳои 6 ба 12 мебошанд, ҷӯяккашак, фрезер ва плуг дар комплектшон мешаванд. Нархшон 12000 сомон. Мотоблоки ширкати Вейма, ки дар Тоҷикистони худмон бениҳоят мотоблоки номдор мебошад ва дар Русия ва дар Европа ва дар дигар давлатҳои хориҷӣ яке аз беҳтарин мотоблок мебошад. Кафолати завод ҳамагӣ 3 сол барои ҳамин мотоблок дода шудааст. Вазни мотоблок беш аз 200 кило мебошад. 3 намуд моделша дорем: 186 9 қувваи асп, 188 10 қувваи асп, 192 12 қувваи асп. Скорость се то дорад, қафо як то скорость дорад, холостой, Пониженный, повышенный системаам дорад ва барои ҷӯякҳоя гаштану барои разворот кардан вал блокировкаи вай чи дорад, дифференциал дорад, ки метавонед, ки ҳамин ҷои истодагиш балоно якташ истад, якташ тоб хӯрад ё ки ҳар душ тоб хӯрад. Ҳамин хеле системаҳо дорад. Нархи? Нархи ино аз 186 мешавад, ана 14 000, 188, 14 500 ва модели 192, 15 000 мебошад. Бародаро, марҳамат кунед. Ино катишон капот надоранд, ана плугам надоранд, ҳамхе плугам надоранд. 3 сол гарантия дорад, бародаро. Ҳамина бемалол метавонед, ки мисол, агар одаме ки хоҳад, мотоблокуш умуман ғам накарди, мисол, метавонад, ки мисол дополнительный ба ғайр аз корҳои хоҷагии худшон заказ гиранд, дигар корҳои ҳамсоя буд кунанд ё ки ҳамдеҳагошона буд кунанд, метавонанд, ки ҳамин чиза гиранд, истифода баранд. 5 сол то 10 сола бемалол кор мекунад. Мотоблоки водяной модели 195 баробар ба 12 қувваи асп, баъзе ҷоҳода ҳамя 15 мегӯянд. Ширкати мо, яъне ки мағозаи мо, ҳама чи чизи ҳақиқат ҳаст, ҳамонро нақл мекунем. Мотоблоки 195 гуфтем, дорои стартер, ҳам ба даст заводить мешавад, ҳам бо калид заводить мешавад. Дорои шаш скорость, яъне ки сета пониженный, сета повышенный дорад, дута задний ход дорад, ана баъд вал блокировка дифференциалам дорад. Ана ба ғайр аз ин дар комплектш дохил мешавад фрезери 1,20. Чунон ки мебинед, крыло мавҷуд аста. Инҷада защитаи ремено ҳаста, се ремена. Ана дар комплектш бо як плуги як корпусаам дорад, бародар. Нархаш? Ҳамаи ин нархуш баробар аст ба 18 500 сомонӣ. Мотоблоки модели 11.00 баробар аст ба 16 қувваи асп. Бародаро, ҳамина вақти харидорӣ мекунем, диққат кунед. Инҷода модел вақти 11.00 шуд, ягон фурӯшанда шумо гуфта наметавонад, ки инҷода 20 қувваи аст ё 25 қувваи. 11.00 ба 16 қувваи аст баробар аст, бародаро. Фрезер 1,20 дорад, дар комплектуш бо плугам дохил мешавад ва даст ба стартер заводить карда мешавад. Нархуш ба 19 500 сомон аст, бо муомила дорад, бародаро. Инҷо дар ҳамо мотоблокҳои нишон додем, ҳамона инҷа намуна мондагем. Барои ҳамино пайваст мекардагӣ дорем, яъне ки то сари замина рафтан адаптеро дорем. Ино истеҳсоли заводанд. Барои ин метавонем нишинем дар паси ин, инҷа плуга пайваст кунем, ба даст поёну боло мекунем бемалол. Онҷа ручка дорад, инҷа ручка дорад, плуга поёну боло мекунем, чӣ хеле мехоҳем управлять мекунем. Инҷа то сари замина бемалол мерем, метавонем, ки ира снимать накарда, аз пасш плуга монда, замина шудгор карда рафтан гирем. Ин размери калонш ҳастай барои модели 178, 188, 192, 186. Нархи ино 4500 сомон ҳастанд. Бо дорем хурдтарша барои модели 173. Инам ранги ҳамин чизе ки гуфтем, инам поёну боло мешавад дорад. Плуга пайваст мекунем, метавонем дуруни замина дохил кунем, метавонем, ки накунем. Ҳамин чи удобный рафтан то сари замина адаптеро ҳастай барои пайвасткунӣ барои мотоблоку. Нархи инуш 3500 сомон, яъне ки 1000 сомон байни якдигар аз ҳисоби размери балоношу крылош фарқият дорад. Мотоблоки 195 чорчарха, дар баъзе мавридо мини тракторам меканшад, дорои нуҳ қувваи асп, яъне ки инам мотори 195 ҳастай. Ми кадом вақт мехоҳем модела ё ки инки қувваи аспа аниқ кунем, фақат ҳамин модели мотора аҳамият дем, бародаро. Модели 195 баробар ба 12 қувваи асп, се ремень барои передачаи қафо, якта дига бо запасной барои пеш дар жатка чарх пайваст кардан ҳаст. Метавонем, ина видеошам дорем, чӣ хел гандуму рошқара дарав мекунад. Ана ино алоҳида худуш мотоблоки чорчарха дохил мешавад, дар комплекташ фрезер, плуг, тамом. Агар жатка мехоҳем харидорӣ кунем, она алоҳида фурӯхта мешавад, дар ҳамин бемалол пайваст карда метавонем. Комплект чақадр, нархиш чанд сом? Комплекте ки ҳозир гуфтем, нархуш 28 000 сомона, бо муомила дорад. Ана бо мо дорем барои ҳамин мотоблокҳо пайваст мешудагӣ, яъне ки чорчархаву дучархаҳода тележка, яъне ки тележка қисмҳои рессор дорад, яъне ки амортизатор, ана тормози погӣ дорад, дастӣ дорад, ана сеткаш алоҳида ҷудо мешавад, ҳуй мешавад, ин болтакаш ҳуй мешавад алоҳида. 700 кило бора бемалол мебардорад, то ҷои лозима мебарад, новобаста аз кадом намуди молу маҳсулот. Нархи ин баробар аст ба 6200 сомон, бародар. Ин жаткаи спецжатка бигем, спецжатка барои дарави маҳсулотое ки худрӯй нест, яъне ки чизе ки мекорем, барои ҳамона истифода бурда мешаванд, яъне ки юнучқа, рушқаш мегӯем, барои гандум, шолӣ, ҷав, нахӯд ва дигар намуди зироатҳое ки мекорем. Ино баруш 1 метру 20 сантиметр мешаванд. Ду намуд дорем, ҳозир инҷа як намуди шаста, дигар намудча ҳозир фурӯхтем, тамом кардем, бо меорем иншалло. Корди ростакидор аст, бе корди ростакидор. Нархи корди ростакидор 18500 сомон, нархи бе корди ростакидор 17500 сомон. Мотори дизелӣ дорад, дар як соат ним литр солярка расход дорад бародар. Бародаро, жатка алоҳида барои мотоблокҳои воздушный 1 метру 20 сантиметр, корди ростакидор, ду қатор вентилятор доранд. Жаткае ки ширкати номдори хитоӣ истеҳсол мекунад, яъне ки ин вай дорад, инами знака дорад. Вақти харидор аҳамияти бародаро, нархи ино қиматтар аст, ҳаст соҳибкор намеёра ина. Ино пайваст мешаванд дар отбори мотоблокҳои воздушный, мотоблокҳои воздушный пайваст мешаванд. Рули уно обратно то метин, уно задний ход катем на ҳай мекунанд бародаро. Бо дорем бе корди ростакиша. Нархи ино аз 8000 сомон сар мешавад боло. Ина бародаро, барои воздушный ҳам дорем, барои водяной охлаждение ҳам дорем, размерҳои 1,20 ҳам дорем, размерҳои 1 метру 50 сантиметри ҳам дорем, ки метавонем ки ҷӯякотона размерҳоша дида, дар ҳамон размер харидорӣ кунед, дар мотоблокотон пайваст кунед бемалол. Марҳамат бародаро, жатка дорем махсус барои тракторҳои хитоӣ 1 метру 50 сантиметр, ҳамон ширкате ки гуфтем, ширкати номдор. Дар пеши трактор пайваст мешавад, ду қатор вентилятор ва корди ростакӣ дорад барои часпидагии алафҳоя ҷудо кардан. Дорои кардан аст, ки ба воситаи кардан ва отбор мощности қафода пайваст мешавад ва результати хуб дод. Агар дар Тоҷикистон нарх хуш бошад, 16000 сомон бо муомилаи хуб дорад иншоалло. Марҳамат бародаро, як намуди мотоблоки дигар дорем. Баъзе касо мегӯянд мини трактор, дорои 24 қувваи асп, мотори 11-15 бародаро. Пайваст карда мешавад ба ин фрезер 1 метру 20 сантиметр, дар комплектш ҳастай. Плуги ду корпусаи роторӣ дора бародаро дар комплектш. Дар як соат 800 грамм солярка расход дорад. Метавонед дар ин пайваст кунед жаткаам 1,20 сантиметра бемалол барои дарави зироатҳое ки мекорем. Нархи мотоблок боша бародаро 42000 сомон бо муомила дорад. Марҳамат бародаро, мини трактор дорои 30 қувваи асп, се цилиндр, 4 ВД, яъне ки 4 баллонш кор мекунад. Волонг 304, яъне ки 30 қувваи аспу 4 ВД. Ино дар комплектҳои трактори ягон таҷҳизот пайваст нест, оно ҳама чиа дорем, алоҳида фурӯхта мешавад. 6 скорость пеш, 2 скорость қафо ва отбор мощность ва дигар чиҳошам. Капот, яъне ки болошта козырёк мегӯем, барои пӯшонидани гармӣ ё ки насӯзондан аз офтоб. Нархҳои? Нархи ино 75000 сомон бо муомила дорад. Марҳамат бародаро, пас аз ин дорем аз ин як размер калон, Волонг 404. Ино уже аз 4 цилиндр сар мешаванд. 304 мон се цилиндр буд, ин 4 цилиндр. Дигар чиош 40 қувваи асп қати баробар. Нархуш 80000 сомон бародаро. Марҳамат кунед. Бародаро, бори нав ном омадагӣ Волонг 504. Ино баллоношон калонанд. Пас аз ин вай дорад, компрессор дорад дар комплектатсияш, цилиндрҳои берунӣ доранд барои плуги дутарафа тоб мехӯрдагӣ, гидравлик аст бародаро. Як сол кафолат дорад. Нархш баробарди 130000 сомон. Бо дорем бародаро Волонг 804, 4 цилиндр, гидравлик худо доранд барои плугҳои дутарафа, 8 скорость пеш, 8 скорость қафо, реверс дора барои без скорость пеш қафо кардани трактор. Нархш? Нархш баробар ба 120000 сомон. Бародаро, тракторҳои калон 504 модел, баллоношам калон, 4 цилиндра мешаванд ино, кондитсионер дорад, вентилятор дорад, сиденьяшон ҳамашон амортизатор доранд. Нархш? Як сол кафолат дорад бародаро. Нархшон 190000 сомон. Плугои хуб дорем барои мини тракторҳо, ду корпуса аст, нархш 4500 сомон, истеҳсоли Хитой. Плуги се корпусаи хуб дорем барои мини тракторҳо, нархш 5500 сомон. Марҳамат бародаро, фрезҳои оригинал дорем барои пайваст кардан ба мини тракторҳо, барои 4 цилиндр тракторҳо мешаванд ино. Основно Размери 1,20 дорем, 3 цилиндра ва 2 цилиндра мешавад. 1,60 дорем, 1,90 дорем бародаро. Размери 1,28 12000 сомон, 1,60 16000 сомон, 1,90 19000 сомон бародаро бо муомила мешавад. Таҷҳизоти алаф майдакунӣ 6 корда 220 волт. Моторошона моторои оригиналанд бародаро. Бемалол метавонем биёем санҷем, баъд харидорӣ кунем. Дар нархи ино 2800 сомон. Мо дорем ленточни дуладор, беовоз кор мекунад. Нархшон 3000 сомон. Метавонем ки дар ин ҳам алаф пайваст кунем, ҳам аз боло ягон лаблабу ё ин ки себ ё ки ягон чиз омода кунем, бо ин аралаш шавад. Маззаи каҳе ки нест, ва маззадор мекунад, чорво мехӯранд бародаро. Нархи ин 3000 сомон гуфтем. Ин таҷҳизоти ҷигориро дона мекардагӣ, яъне ки сутара аз донаш ҷудо мекунад макара. Нархи ин 3500 сомон. Марҳамат бародаро, тамоми таҷҳизотое ки шумо дози пешниҳод кардем, қисмҳои эҳтиётишона наличи дорем. Ягон камбудӣ шавад, агар вай шавад, мо метавонем ки қисми эҳтиётия шуморо равон кунем, иваз кунем бепул. Пас аз ин метавонем ки алоҳида чизи лозим аст омода харидорӣ кунем. Бо рӯе ки мо меорем, заводушон кати шаҳрнома дорем, яъне ки қисмҳои эҳтиётшона онҳоя мо вазифадор кардагем ки барои обслуживание, ё ки хизматрасонӣ ҳамин қисмҳои эҳтиётия ба мо таъмин кунанд. Ба ҳамин хотир ягон камбудӣ дида намешавад. Марҳамат кунед бародаро. Суроғаи мо шаҳри Ҳисор, назди бозори марказӣ, аз тарафи управление ГАИ агар ҳамин раҳ кати биёем, аз дасти чап пас аз Тахтабозор таги дом мешавад бародаро. Як доми дарози сафед аст, охирон блокаш аз дасти чап. Мо шуморо интизорем. Рақами телефонҳои мо барои тамос 38 300 007 30 44 64 34. Дар ютуб ҳам канали худмона дорем ки шумо метавонед унҷода ворид шуда видеоҳои моро тамошо кунед, яъне ки тарзи коркунии ҳамин таҷҳизотҳоро ва дигар намуди истифода барои инора. Номи канали мо Мини Агротехника Ҳисор. Саломату ба хайр бошед, мо шуморо интизорем. Худо нигаҳбон. Дӯстони азиз, дар канал меҳмон бошӣ, ҳатман зангулаш қади обуна шавиду я лайк қади дастгирӣ кунед. Нархҳои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед. Ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат.